дар рӯи пиряхи презенаи шимоли Италия курпаи бузурге аз матои геотекстил кашида шуд. мақомоти маҳаллӣ умедворанд ки ба ин васила обшавии пирях мутаваққиф ва ё ҳадди ақал суст мешавад. масоҳати ин курпаи рамзӣ беш аз 100 000 метри мукааб буда, он моҳи июн дар болои пирях кашида шуд. курпа ба халтаҳои хок баста шудааст, то ҷояшро иваз накунад. дар фасли сармо бо оғози лижаронӣ матоъ аз болои пирях гирифта мешавад. тибқи пешбинии муаллифони тарҳ, матоъ нурҳои офтобро инъикос намуда, имкон намедиҳад ки ҳарорати пирях баланд шавад. ин чорабинӣ дар пиряхи презенаи канори шаҳри шимолии Трентои Италия сар аз соли 2008 амалӣ мешавад. тибқи хулосаи пажӯҳишгарон, дар давоми камтар аз 20 соли ахир аз 3/1 ҳиссаи ин пирях об шудааст.